Ҳаҷи Махон, салом алейкум. Хубаш? Ширихта чӯ кард? Ҳеч як камтар кор доштем, гуфтам биём тура аз бинам, баъд бурам. Тинҷи охи? 5000 дар кор ойлик дам метумам. Мадам хеле дар кор аст сомон хубо? Нами ойлик дам метумам. Ами ойлик да. О. Хуб ман дар кор да калма, мадам дар кор. Э, нами ойлик дам метумам. Майна. Хай кор та букам ҷо де майна. Нами ойлик дам. О, салом алейкум Ҷумахон. Соз, саломат. Хубай, ҳама тараф соз. Да, зур гап те ойлик дам метумам. Кай ойлик мегирам, ман хеле дар корам. Ава ченам қарби қад мегирам метумам, ава чо қайш намонда. Точно хиён? Точно. Майна. Да, зур дига. Ма. Ойлик дам метумам. Майна, хуб, хождат мекунам. Майна. Ҷамахон, ян дематра кофтесам. Сои тани мешам. Чо кар? 30 000 дар кор шида, срочно тем нами ойлик дам метумам. Баъд қарзо бисёр шудесан, додаш метонӣ? Аба чен ами ойлик дам метумам те. Аа, майли, хайр. 30 000 нали чи надорам, дар картат парто мешавам? Мешавам, мешавам, тез парто. Майли, хайр, майли, ойлик, майли. Ойлик дам метумам. Майли. О, салом алейкум ака Рамазон. Алейкум салом. Саломатӣ, хубай, хубай накун, асен. Чо кайф? Я каҷ макун нест? Не, я баромад камтар. Ай омад салом шугена панотон ба худо. Мерай ту? Ман ки рафтесам, Тоҷикистон рафтесам. Майли, майли, панотон ба худо, майли ака. Хуб. Алло. Алло. Камар надида дар ҷой? Камар билет дорад Тоҷикистон рафта буда. Чӣ? Аа, майли. А, акай Умар. Алло. Ҳаҷи Махон. Соз хуби акай Умар? Мешаварама. Бача дар куҷоӣ? Таксида мешинам, аэропорт мерам, Тоҷикистон рафтесам. А бачаам қарзи мо чӣ шид? Утра? Ойлик шавам метуму то. Хит кардӣ гапа? Ай. Э, давай, давшае.